салом бачаҳои азиз, оё шумо ягон маротиба дурӯғ гуфтаед? дурӯғ гуфта азобашро кашидаед? Рост мегӯянд, умри дурӯғ кӯтоҳ аст. ба дасти мо як китоби нав расид. ин китоб дурӯғ унвон дорад. маълум ки китоб дар бораи дурӯғ ва дурӯғ гуфтан аст. инак гӯш диҳед, китоб бо чунин ҷумлаҳо оғоз мешавад. ман медонистам ки дурӯғ гуфтан гуноҳи азим аст. дар хонаю мактаб, кӯчаю бозор, аз хурду бузург бисёр шунида будам ки умри дурӯғ кӯтоҳ аст. вале дурӯғ гуфтам. акнун ҳар гоҳ зодрӯзамро ҷашн мегирам, он дурӯғ ҳатман ба ёдам мерасад. охир дурӯғ дар рӯзи таваллудам 21 сентябр гуфта шуда буд. ба назарам чунин менамояд ки воқеа гӯё наввакак рӯй додааст. шарм медорам, хиҷолат мекашам. замин намекафад ки фурӯ равам. ҳа, он рӯз мактаб рафта нахостам. дурӯғ гуфтам. намедонистам ки дурӯғ ҳаргиз танҳо намешудааст. вай аз паси худ чандин дурӯғи дигар оварда одамро маҷбур мекардааст ки зиёдтару зиёдтар дурӯғ гӯяд. баъзан аз худ мепурсам ки чаро он рӯз мактаб рафтан нахостам. охир бачаи дарсгурез набудам. дуруст ки дар мактаб аз ҷумлаи шогирдони пешқадам ба шумор намерафтам. вале дар сафи сустхонҳо ҳам қарор надоштам. вазифаҳои хонагиам ҳам тайёр буданд, аммо поям накашид. пас чаро мактаб рафтан нахостам? ин савол то ҳанӯз беҷавоб мондааст. қаҳрамони қисса диловар аст. вай дар синфи 4 мехонад. чунон ки воқиф шудед, боре дурусттараш якпагоҳӣ барои ба мактаб нарафтан диловар дурӯғ мегӯяд. худашро бемор вонамуд мекунад. бемори куруда. албатта ба ин гап аввал модар бовар мекунад. модарон ҳамеша зудбоваранд. модар ба падар занг мезанад. падар ин вақт ба кор мерафт ва дар нимароҳ буд. вай аз автобус пиёда шуда ба хона мешитобад. диловар худро чунон моҳирона бемор вонамуд мекунад ки дили падар ҳам ба ҳоли ӯ месӯзаду номаълум ба духтур хабар медиҳад. ҳамин тавр ба хонаи диловарину духтурон ёрӣ таҷлӣ меояд. ин вақт дар мактаб дарс оғоз мешавад. албатта диловар барои шарманда нашуданаш ба духтурон низ худро моҳирона бемор вонамуд мекунад. диловарро ба беморхона меоранд. баъд чӣ мешавад? баъд ба аёдати диловар муаллима ва ҳамсинфонаш меоянд. ҳамсояҳо хишу таборон меоянд. баъзе духтурон розӣ мешаванд ки диловарро ҷарроҳӣ кунанд. ин гапу корро диловар мунтазир набуд. вай аз карда пушаймон мешавад. аммо сардухтур барвақт мефаҳмад ки диловар бемор нест. вай худро бар дурӯғ бемор вонамуда истодааст. бачаҳои азиз, агар мо тамоми воқеаро нақл кунем, хондани китоб барои шумо аҷиб намешавад. аз ҳамин сабаб дар ҳамин ҷо ба нақламон нуқта мегузорем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки ин китобро аз китобхонаи мактабатон гирифта хонед. мо бовар дорем ки баъди хондани ин китоб ҳар кадоми шумо ба дурӯғу дурӯғ гуфтан нафрат пайдо мекунед ва дар умри худ ҳаргиз дурӯғ намегӯед. шумо ин китобро пайдо карда хонед, аз саргузашти диловар пурра огоҳ шавед ва воқеаро ба дигарон ҳам гӯед. китобчаро ба дигарон ҳам диҳед ки хонанд. ҳоло шумо донистан мехоҳед ки ин китобро аз куҷо пайдо кардан мумкин аст? фақат аз китобхона. китоб ба нашр расидааст. китобро нависандаи бачаҳо Азизи Азиз навиштааст ва барои он Бахтиёр Қаҳҳоров расмҳои ҷолиб кашидааст. мо ба ҳамаи онҳо ки дар шопи ин китоби зебо саҳм гузоштаанд ва ба ҳамаи онҳо ки ин китобро бо диққат мехонанд ташаккур мегӯем. хуш бошед бачаҳои азиз. китоб хонед, китоби бисёр хонед, то дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст. ғолиб оед.